782 кило. Ина боби. Конца свет бугу. Астағфирулло, астағфирулло. Салом алейкум, ҳама каса хубен, тенҷе. Ина мо да бозори ҳоҷ. Ана нигоҳ кунед. Имрӯз 24 феврал, 24 феврал, ҷумъа бозор. Ина як бақара бинед, бақа. 32 ҳазор сомонш мега. Ана касе ғайрат кунад, ғайрат кун мега. Марҳамат. Бақа ба дараҷаи олиша, тароза накашиданаш 32 ҳазор сомон. Каси права экскаваторщик мехоҳад, марҳамат, номрои телефони ман 821 908 07 48. Ватсап кор мекунад дар Тоҷикистон. Просто бинавис «права экскаваторщики», тамом. Инам хеле, бародарҷоно, чӣ хел мебинед, дар Тоҷикистон 32 ҳазорш мега. Ина бо муомила дора мега. Хай, каси ғайрат кунад. Бо худага. Ана ман шумо дар ҳозир видео мемонам, чӣ хел шогирдои ман мераванд, экзамен месупоранд, права мегиранд, чӣ хел стажировка мегзаранд. Нигоҳ кунед, ҳамин ранги ҳамиё ғайрат кунед. Шумо ҳам ҳамин соҳиби права шед, соҳиби касби, ҷои гарм бишен, кабинда мешини, ҳамин роҳат мекунӣ. Ина хеле не ки ҳамин зонуш тари задагӣ буромаги, ай вазна зиёд шуда. Инам хеле, бародарҷоно, погнали, лайк монем, погнали. И 782 кило буромада. Эше, чанд сам дошти кило баркаш? Эше, кило баркаш 782 кило чанд мешавад? Ай 27 600. Ина нигоҳ, воқеан 782 кило. Аҷоиб. И чанд кило буромад? 364 кило. Биқасунта сдача та биги, акаҷон. Ма е, бикаш, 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 бикаш. Қаҷам, қаҷам. 382 кило. Ила хариди ё фурӯхтӣ? М? Сесаш. Ассалому алайкум, бародаро. Ина правара, правои одамое ки ҳафтаи гузашта супоридагӣ буданд, гирифтем, омадем. Насиб боша, ёро ба Москваро мебарем, соҳибошонда тақсим мекунем. Ина право ҳамаш қонунияй, официальный. Короче, ягон ҷои фанду фиребиш нест. Бо дастгирии акаи Зоир, кадоми мехоҳад права кардан, номерои акаи Зоир, худаш номероша мемонад, ба номерои акаи Зоир занг бизанед. Бачаҳои праздники ҳаманд хезем, биё права кини ҷа, махсусан ҳамаш настоящая да мас хе бефанду фребай. Чанд шиди буқа, бародарҷон? 13. 13 ҳазор. Таруза кашидира? 350 кило. 350 кило, 13 ҳазор. Чанд кило омад, кашидиш? 350 кило. Агар 350 си бизанем, на 10 500, 500, 11 200, 13 ҳазор мегӯяд. То чанда кардани? Ина аки Зоҳир, раҳматҳои калон. Ина мо экзамен омадем, ҳамаш 100%. Ба ёрдами худат, раҳматҳои калон. Мо як умр миннат дорем, бародар. Дар ҷое ки бошӣ, ҳамвақт саломат бошӣ. Дастгирӣ кардӣ, раҳматҳои калон. Ташаккур калон. Шери нар. Бачаҳо, биён, рафан. Ина. Мақсад намо қадр гирифтем. 100%, ба худо хела. Раҳмат калон, падар модар. Ина ҳаштини мегуфта, нами акам буқара ҳаштини мега, бо габза мега, муомила дошта. Ина тарӯз накашидишу, чанд кило бурума? 235. 235 кило. Беҳтарин, беҳтарин. Иш чӣ? 275. Чанд сум? 10. 10 сомон мешавад. Ина бо қачои барои бонӣ кардан, инами где-то ами панҷ сар мешавад то шашта, то шаша, короче, инҷада ҳама шашнимам дора. Инами бо қачо майда майда, ман ҳайронам. Зурш инамия, ина, ина, инами акама, ина хитан нишон. Ина зурш ҳамия, ина 5000, ина 5000, чорним такан надодай. Марам бигӣ, ҳамиёрда парто бугу, бобой. Ина боби. Конца свет бугу. Астағфирулло, астағфирулло. Салом бугу муҳоҷиро. Салом россиялар. Ҳа, катта раҳмат, катта раҳмат. Ина хеле хайна, бародарҷоно, ҳамҷа видеои мо ба охир меяд. Бозорам сиз шид. Инамҷа ҳама бақа ҳами килобарка 32, 33, 34, 35 савдо мешаванд. Чӣ қадр фарбе бошанд. Инам хеле бухо, инам таре боқи. Дар паноҳ Олло бошен. Лайка дар имо, ватсап поделиться кунед. Мо шумо хоҳиш дорем. Боқи дар паноҳ.